бародароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва аз дарди дандон азият мекашанд, ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед ва аз номи канали Юрист TJ ба онҳо муроҷиат кунед, ба худ тахфифҳо бигиред. Ба ҳама намуд дарди дандон онҳо муолиҷа мекунанд. ҳамаи шуморо он бародарони тоҷик интизоранд. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. Видеои нав ҷавоб ба саволое ки дар комментария ба мо пешкаш карден. Иҷада навистаи Мартин дар бораи ба таможни Союз дуромадани Ҷумҳурии Тоҷикистон савол додае ки оё дуромад ё ки медроя ё ки кай медроя. Умуман ягон маълумот дар бораи таможни Союз хоҳиш кардаи бародармон. Бародари азиз, дар бораи ба таможни Союз дуромадани Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳоло ягон маълумоти аниқ ва дақиқ надорем ва агар ягон маълумот дастрас кардему пайдо кардем, ҳатман пешкаши шумо мегардонем. Неъмат нависад: салом алайкум бародари азиз. Оиди хариду фурӯши одамон, яъне ба фоҳишагӣ ҷалб мекунанд, дар кодекс чӣ омадагия? Ягон модда ҳаста, ҳамира пурра карда мефаҳмондӣ. Албатта ки дар моддаи 130 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон омадагия дар бораи харид ва фурӯши одамон. Хариду фурӯши одамон дар бораи ба мақсади сӯистифодаи фоҳишагарию дигар шахсон ё дигар шакли сӯистифодаи шаҳвоният. Мақсад дар бораи шаҳвоният омадагие ки шахсоеро ҷалб мекунанд барои шаҳвоният ё шахсоеро истифода мебаранд, ҳамчун бо роҳи фоҳишагарӣ мефурӯшанд ба ягон каси дигар. Дар ҳамин бора омадагия дар Кодекси ҷиноятӣ дар моддаи 130 ба маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 5 то 8 сол ҷазо дода мешавад. Душанбе, Тоҷикистон нависад: ака салом алайкум, сози тинҷа чӣ ҳол дорен ака? Ҳамин саволи мо дар ҷавоб медодем. Моддаи 20 қисми 3 зербанди б чӣ омадагие? Бародари азиз, агар хуб мешид ки ту ҳамун кодекса ба мо мегуфтӣ ки кадом кодекс, барое ки кодексҳо бисёранд ва моддаи 20 дар чандин кодексҳо ҳастанд. Кодекси ҷиноятӣ ё ки маъмурӣ, гражданӣ, оилавӣ. Хуб мешид ки ҳамира ба мо мегуфтӣ. бародароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва нияти убур кардани границаи Қазоқистонро доранд, ба рақамҳои дар экран буда бо акаи Муҳаммаҷон дар тамос бошед ва нафароне ки аз ҳуҷҷатҳои худ танқисӣ мекашанд, онҳо низ ба он шахсият муроҷиат кунед. Иншааллоҳ худованд розӣ бошад, шуморо соҳу саломат аз сарҳад гузаронида боз меорад. Аз номи канали Юрист TJ муроҷиат кунед, ба худ тахфиф бигиред. Руслан нависад: салом, дар оила ду писар бошем, модар инвалиди гурӯҳи 2 ва падар депортатсия бошад, моро хизмат мебаранд? Албатта ба хизмати ҳарбӣ мебаранд. Дар вақте ки падар дар қайди ҳаёт боша, ба хизмат мебаранд ва дар ҳолате ки агар падар дар қайди ҳаёт набоша, ҳамин воқеаро ки худат қайд кардӣ, дар ин ҳолат метавонад як кас хича сардори оила ба қайд бигирад. Файзали Муродов нависад: салом ака, ман алимент месупорам, бачама метавонам гирифта, роҳ дора? Кодекси оила дар қонун муқаррар кардагие ки танҳо дар ду роҳ фарзанда метавона падар бигира. Як роҳш ҳамие ки мақсад модар агар худаш ариза бинависа, розигии хича баён бикунад, ва дуюм роҳш ҳамие ки дар ҳолати фавтидани модар, яъне ки модар аз дунё дар бигзара ва дигар роҳи гирифтани фарзанд надорад. Танҳо баъд аз синни 9 солагии фарзанд метавонанд бо розигии фарзанд суд ҳаллнома бирораву яке аз тарафҳоро фарзанд худаш интихоб кунад. ма тоҷикам нависад: раҳмат брат барои видеоҳоят, салом аз ғарибӣ. Ва алайкум салом. Nice, very well нависад: ака як савола ҷавобте бисёр хоҳиш мекунам. Ман аз хизмат гирехтам, 4 сол пеш буд. Қапиданма 6 моҳ сурок додан, дар ёвон шишум буромадам. Ман судимас дорам ё ки не? Баъд ин судимас тоза карда мешавад, ҷавобатонро интизор ҳастам. доғи судӣ танҳо дар як ҳолат бардошта мешавад, дар ҳолати марг. Вақте ки шахсият аз дунё мегзарад, ҳамон вақт доғи судӣ бардошта мешавад ва дар ҳолате ки агар худат зиндон шиштагӣ бошид, доғи судӣ ҳатмӣ гирифтагӣ. Ғолибшон нависад: салом алайкум бародар, агар имконият бошад ба ҳамин савол ҷавоб мегуфтед. Дар бозорҳо, дар кӯчаҳои серода, мумкин дар хиёбонҳо ҳам бошад як намуди мардумфиребкунӣ, яъне шарикбозӣ. Дар таи стакан як шарик ҳастае, рости номи бозиро намедонам. Як намуди дигараш картабозие меганша 3 карта. Оиди ҳамин хелбозӣ ягон модда ҳастае, манъ кунанша. Албатта ки ҳастае дар Кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ дар моддаи 465 омадагие. Дар моддаи 465 Кодекси ҳуқуқ вайронкунӣ дар бораи қиморбозӣ қайд кардагианд. Барои дар ҷойҳои муқарраршуда ташкил кардани қиморбозӣ, картабозӣ ва ғайра бар ивази пул, ашё ва дигар чизҳои қиматнок ба шахсони воқеӣ ба андозаи аз 12
то 15 нишондиҳанда ҷарима таъин карда мешавад. яъне ки ҷавобгарии маъмурӣ дорад. ҷарима таъин мекунанд аз 12 то 15 нишондиҳанда ҷаримашон мекунанд. ҳар як нишондиҳанда мутобиқи қонун ҳозир баробар аст ба 58 сомонӣ. инак бародарои азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем ва боз ягон саволи дигар бошад дар поёни ҳамин видео саволтонро пешкаш бикунед ва дар канали ма юристиҷей подписатсия кунед.